ин чорабинӣ ба муносибати рӯзи ҷаҳонии футбол ки ҳамасола 25 май таҷлил мегардад роҳандозӣ шудааст. Ташаббуси баргузории он ба президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ ва президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ тааллуқ дошта, дар асоси қарори дахлдори Созмони Милали Муттаҳид амалӣ мегардад. Дар оғози фестивал намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Федератсияи футболи Тоҷикистон ва устодону донишҷӯёни донишгоҳ иштирок намуданд. Тибқи нақша дар бинои маҷмаи варзишии донишгоҳ гӯшаи махсуси намоиши лавозимоти футбол ташкил гардид ки дар он таҷҳизот ва асбобҳои марбут ба таърихи футбол ва фаъолияти дастаҳои донишгоҳӣ ба намоиш гузошта шуда, меҳмонон аз онҳо боздид намуданд. Моҳвораи футбол, фестивали маърифатии тарбиявӣ дар толори маҷмаи мазкур бо садо додани суруди миллӣ оғоз ёфт. Роҳбарияти Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар оғози чорабинӣ аз сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ёдовар шуданд. Зикр гардид ки дар пайравӣ аз ин сиёсат дар донишгоҳ дастаи сомон ташкил карда шудааст ки то ба имрӯз дастовардҳои гуногунро соҳиб гаштааст. Ҳамчунин бо мақсади ташвиқу тарғиби соҳаи варзиш, озмуни донишгоҳӣ беҳтарин шеър дар васфи футбол ва беҳтарин мақола дар бораи футбол эълон гардид ки муҳлати қабули он то 24 майи соли 2025 муқаррар шуд. Баъд аз тамошои барномаи фарҳангии ансамбли Наврӯзи донишгоҳ, мусобиқаи футболи хурд миёни воҳидҳои сохторӣ ва факултетҳои донишгоҳ шурӯъ гардид. Ин мусобиқа барои дарёфти ҷоми ректори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон роҳандозӣ шуд. Дар доираи моҳвора мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ва чорабиниҳои маърифатию варзишӣ дар доираи нақшаи тасдиқшуда дар сохторҳои гуногуни донишгоҳ амалӣ мегарданд.